имрӯз каме бошад ҳам дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳарф мезанем. Тибқи қонуни мазкур моддаи 8 гуфтааст ки агар фарзанди шумо ба боғча, ба мактаб, литсеи касбӣ ё ин ки коллеҷ бо телефони мобилӣ агар биёяд, шумо дар назди қонун ҷавобгар ҳастед. Тибқи қонуни мазкур моддаи 8 боз гуфтааст ки агар фарзанди шумо ноболиғ аз соати 18:00 то 6 саъат дар компютерхона ё ин ки интернетхона дастгир карда шавад, шумо тибқи қонун ба ҷавобгарӣ кашида мешавед. ёдовар мешавам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми дунё танҳо суд ҳуқуқи таъини ҷаримаро дорад, на ин ки ягон корманди милитсия ба шумо гӯяд ки мисол ҳамин хел нархро ба ман диҳед, мо инро сар метиҳем, ҳаминро донед. Тибқи қонуни мазкур боз гуфтааст ки шумо одатдор ҳастед ки фарзанди шумо то синну соли 20 сола даст кашад аз сигаркашӣ, носкашӣ ва нӯшокиҳои спирт. Агар шумо ҳуқуқи худро донистан хоҳед, пас ба YouTube канали Адлия Юститсия номнавис шавед.